Инҷо Душанбе. Гуфтори адабиро аз силсилаи радиотеатр сар мекунем. Шунавандагони муҳтарам, имрӯз мо қисми охирини радиоинсценировкаро аз рӯи романи нависанда Ҷалол Икромӣ «Духтари оташ» мешунавонем. Аз рӯзи ба ҳабс гирифта шудани Ҳайдарқул 10 сол гузашт. Он солҳо солҳое буданд, ки ҳар рӯзашон як ҳодиса, як воқеа, як тағйирот ва дигаргунӣ меоварданд. Кадом як қувваи бузурге мардумони сарзамини Россия ва тобеоти онро ҷунбонда, ба ҳаракат оварда, бедор мекард. Мардум чашм кушода, ҳушёронатар қадам мегузоштанд. Расму қоидаҳо, тартибу корҳоро аз нав ба тарзи дигар сохтан мехостанд. Аммо қувваҳои сиёҳи дунёи қадим ба ин монеъ мегаштанд. Пеши роҳи ҳушёронро мегирифтанд. Заду хурдҳо мешуд. Мардум даст ба гиребон мешуданд, ғолиб мебаромаданд, мағлуб мегаштанд, вале осуда ва ором намеистоданд. Шаҳри қадимаи Бухоро, шаҳре ки ба достонҳо мадҳ шуда, дар афсонаҳо оро ёфта, вирди забонҳо гаштааст. Шаҳре ки ҳанӯз дар он, дар паси қалъаи баланди ҳазорсолаи он, расму оини кӯҳан, зиндагонии хоболудона, беҳаракат ва бемадорона давом мекард, дар сояи ҷаноби олӣ, дар амну амонӣ ва фароғат буд. Фақат як тағйироти муҳиме ки рӯй дода буд, ба зери қалъа ва назди дарвозаи қавола расида омадани роҳи оҳан ва бино ёфтани вокзалчаи шаҳрӣ буд. Аз Когон ба ин ҷо рӯзе 2-3 бор поездча меомад, бор мекашонд, одам мекашонд. Бегоҳӣ аз поезде ки навакак аз Бухоро омада буд, ду кас фаромада ба ду тараф рафтанд. Яке аз онҳо ака Махсум ва дигараш Смирнов буд. Ака Махсум ба сӯи хонаи Умарҷон равон шуд. Пас аз фурсате бо роҳи дигар Смирнов ба вай расида гирифт. Аз Самарқанд кас омада буд. Мо ба шумо мунтазир шудем, ҳеҷ кас наомад. Баъд худамон маҷлиси машваратиро гузарондем. Меҳмонро гусел кардем. Ба шумо Асо ҳеҷ гап назад? Асо гуфта буд, лекин шарикҳои мо ба зудӣ ҷамъ нашуданд. Пас аз ҷамъ шудан ба таклифи ман аксарият норозигӣ баён карданд. Яъне? Метарсанд. Аз кӣ? Ҳам аз амир, ҳам аз урус. Дурусташ аз болшевикҳо метарсанд, гӯед? Ҳамин тавр будагист. Дар ин дам ки онҳо аз депо гузашта буданд, як одами туркманнамо, ки ба сараш попохи персиёнӣ буд, ба онҳо наздик шуду гуфт: Аз шумо як чиз пурсам, майлаш? Марҳамат, пурсед. Ба ман хонаи Умарҷон ном устои депо лозим. Ба гумонам дар ҳамин ҷоҳо буд. Хонаи Умарҷон? Не, хонаи Умарҷонро намедонам, аммо худашро гӯё ки мешиносам. Чӣ коратон буд? Агар худашро донед, хонаша ҳам медонед. Биёед, гапа кам кунеду ба ман роҳи хонаи Умарҷонро нишон диҳед. Во аҷабо! Худаш чӣ гап? Ҳеҷ гап не, ака Махсум. Роҳ нишон диҳед. Ба гумонам худатон ҳам ба ҳамон ҷо меравед. Ё тавба! Ин кас номи Махсумро ҳам медонанд ку? Набошад чӣ? Дӯсти азизам, ҷону ҷигарам, о Ҳайдарқулро нашинохтед магар, ака Махсум? Е, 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 ака Ҳайдарқул, дӯстам, халоскорам, аҳвол нағз? Ҳақиқатан пир шудаед, ака Махсум. Набошад, шумо аз як нигоҳ ҳатто занакҳои фаранҷидорро мешинохтед. Охир ба рафтани шумо чанд вақт шуд? 10 сол шуд. Инак Ҳайдарқул ба дӯстонаш Умарҷон, Смирнов, ака Махсум, Амон ва дигарҳо саргузашти 10-солаи худро ҳикоят карда дод. Дар жандармерияи Когон баръакси чашм доштам, маро бе ҳеҷ пурсишу тафтиш бурда ба ҳабсхонаи ифлосу серодам, ба байни дӯстҳову одамкушҳо партофтанд. Ҳар касе ки ҳабсхона ва зиндонро фикр карда бароварда бошад, золимтарин ва ҷобиртарини бераҳмҳои рӯҳи дунё будааст. Ин сақфу деворҳо, ин муҳити оҳанин ва қаттол касро мефишорад, асабҳоро як-як канда мепартояд, дилро ба кафидан наздик мекунанд. Баъд аз 4 рӯзи ҳабс шуданам муфаттиш ҷеғ зад. Маро ба кушта шудани Ғаниҷонбой айбдор мекард. Баъд аз пурсу поси зиёде ба коғазе даст мононданду баргашта ба ҳабсхона мебурданд, ки касе маро ҷеғ зад. Ин ҳамсоязани рус буд, ки ба ҳол пурсии ман омадааст. Ман ӯро дар бадали 1 сол фақат чун ҳамсоя мешинохтаму халос. Аммо ӯ маро дар ин рӯзи сиёҳ фаромӯш накарда ба ҳабсхона ба ман хӯрок бардошта омадааст. Гирия накун, додарам, ҳеҷ боке не. Ба сари одами зинда ҳар хел рӯзҳо меояд. Шарикҳоят дар паси кори ту ҳастанд. Дар депо, дар кантора маҷлис карданд. Имрӯз непагоҳ озод мешавӣ. Ана ин шир, картошка ва нонро гир. Раҳмат. Аҳволи худатон чӣ тавр? Писаратон ва ёру бародарҳо ҳама тинҷ-мӣ? Ҳама саҳат ва саломат. Пагоҳ фардо худат мефаҳмӣ. Онҳо омаданӣ буданд, лекин маҷлис баромада монд. Пагоҳ омада ҳамаи гапҳоро ба ту мегӯянд. Хайр, акнун ман равам, бачаҳо танҳо монданд. Ғам нахӯр, ман боз меоям. Хайр, хайр, ба омаданатон раҳмат. Бегоҳӣ ҳамон рӯз шумоҳо омадитон. Баъди чанд рӯз маро суд карданд. Чӣ тавре ки хабар доштед, бинобар фуқарои рус буданам, бинобар он ки хуни духтар ва занамро стонидан хоста, Ғаниҷонбойро куштанамро ба назар гирифта, ҷазои маро сабуктар карданӣ шуда, ба 10 сола ба дарға ба Сибир ҳукм бароварданд. 10 рӯз маро дар ҳабсхонаи як каса нигоҳ дошта, рӯзи 11-ум шабона ба вокзал бурданд. Ба вагоне ки маро гирифта дароварданд, ба ғайр аз ману посбонҳо касе набуд. Баъд аз ними шаб ба назди ман боз як касро оварданд. Пас аз рафтани посбонҳо марди ношинос ба ман даст дароз карда бо забони туркӣ пурсид. Шумо кистед? Моро ба куҷо мебаранд, не? Ман Григорий Иванович Соколов ҳастам. Аз Боку этап шуда намедонам ба куҷо рафта истодаам. Ба Сибир, албатта. Хуш, шумо кӣ мешавед? Номам Ҳайдарқул. Дар депои Когон кор мекардам. Истед, ки шумо Николай Смирновро мешиносед? Вай дӯсти ҷонии ман мешавад. Ман ба ӯ саргузаштам ва ёру рафиқонамро нақл карда додам. Бисёр нағз, бисёр нағз. Шумо аз они худӣ будаед. Ман ҳам коргари депо мебошам. Мо дар рӯзҳои революсияи 1905 дар Боку корпартоӣ кардем, байрақ бардошта намоиш кардем, яроқ ба даст гирифтем, лекин дар вақти варақаи революсионӣ паҳн карданам ман ноэҳтиётӣ содир карда ба дасти душман афтодам. Боз гуноҳҳои дигарро илова карда суд карданду маро ба Сибир бадарға намуданд. Хайр, корҳои Смирнов чӣ тавр? Бад не. Смирнов бар ин дӯстони ман бисёр ҳаракат карданду полиция маро ба дасти миршаби амир дода натавонист. Лекин суди одили Оқподшоҳ ҳам аз миршаб кам фарқ намекардааст. Фарқ надорад, якаш аз дигараш бадтар аст. Ҳама душман ва бадхоҳи халқи бечора. Хату савод дорӣ? Андак хату саводи тоҷикӣ дорам. Бисёр нағз. Набошад, пеш аз ҳама мову ту алифбо машқ карда хату саводатро мебарорем, баъд забони русиро меомӯзӣ. Кошки, кошки. Рафиқ Соколов, барои чӣ моро шабона оварда ба вагон дароварданд? Назар ба шуниди ман, пристави Когон ба воҳима афтодааст. Ба гумонам, аз коргарҳои депо метарсанд, ки мабодо ҳуҷум карда туро ё ки маро халос накунанд. Э, хайр, биё камтар хоб кунем. Моро ба ҳабсхонаи Самарқанд оварданд. Мо бо Соколов дар он ҷо қариб 4 моҳ хоб кардем. Дар он ҷо Соколов ба ман алифбои русиро омӯхт. Гоҳо ба ман дарси ҳаёт меомӯхт. Аз суҳбати он марди доно ва бо ақл ман оҳиста оҳиста одами дигар шудам. Маъюсӣ, ноумедӣ аз ман дур шуда, ба дилам насими ҳаёт вазид ва боварӣ ҳосил кардам, ки кас тақдири худро тағйир дода метавонистааст. Бале. Ҳама гап дар ақлу дониш ва шуур будааст. Рост. Рӯзе маро аз Соколов ҷудо карда, ба стансия бурданд. Аз шаҳр ба шаҳр бурда, охир ба ҷои бадарға шудаам оварданд. Пас аз 3 моҳи зиндагонии пуразоб ва меҳнати сахт дар бадарға, маро хунук заду сахт бемор шудам. Дар бараки мо Израил Абрамович ном мӯи сафед буд ва яке аз духтурҳои машҳури Петербург буда, бинобар иштирок карданаш ба корҳои зидди давлатӣ бадарға шуда будааст. Дар вақти бемориам ӯ маро аз марг халос карда гирифт. Ине бинеда. Доруҳо медод, укол мекард. Ман баъди 1.5 моҳ сиҳат шудам. Ҳамон солҳо касалӣ ва муромурӣ хеле зиёд шуд ва бинобар он дар ҷои мо ҳукумат як бемористони худро ташкил дод. Израил Абрамовичро духтури он ҷо таъин карданд. Азбаски ман ба ӯ бисёр маъқул шуда будам ва ба корҳояш ёрӣ медодам, бо иҷозати сардорҳо маро чун санитар ба назди худ гирифт. Дар соли 1914 пас аз дар ҷанг ҳалок гардидани писараш, ӯ ҳам аз дунё чашм пӯшид. Афсӯс, афсӯс. Пас аз 6 моҳи дигар ба ман рухсат доданд, ки ба ватанам баргардам. Ман қанот бароварда ба ин сӯ давидам. Ана ҳамин аст саргузашти падарғагии ман. Офарин, офарин. Ака Ҳайдарқул, ба рафтани шумо 10 сол шуда? Ҳа. Аммо шумо ҳама вақт бо мо будед, ба ҳама кор ва дарду ғамамон шарик шудед. Мактубҳои шумо ба мо як ҷаҳон дарсу сабақ буданд. Ҳоло духтур шуда омадам, гӯед? Бисёр нағз, бисёр нағз. Набошад, ба касалхонаи Когон ба кор мемонем. Аммо нагуфтед, ки дар он ҷоҳо ташкилоти мо, ташкилоти партия буд? Муносибати шумо бо он ташкилот чӣ тавр? Ман коммунист. Шумо коммунист? Бисёр хуб. Медонед, дар олами мусулмонӣ ҳар кас ки ба Макка рафта ҳаҷ карда биёяд, ҳама ӯро ҳоҷӣ гуфта зиёрат мекунанд. Аммо дар олами иҷтимоии мо ҳоҷӣ ва муқаддас ҳамон касе ки сахтӣ, азоб ва уқубатро аз сар гузаронида, вале ба ҳеҷ ҳол таслим нашуда, аз аввала зӯртар, пухтатар ва болшевик шуда омада бошад. Дуруст, дуруст, бале. Бинобар он агар шуморо ман зиёрат кунам, бад кардагӣ намешавад. Дуруст гуфтед. Шӯхӣ накунед, ака Мақсум. Хуш, ҳикояти маро шунидед. Кани аз худатон пурсем, ба Қазон рафтед? Ҳе, ака Мақсум ба Қазон рафта, ҳоҷии иҷтимоӣ шуда омаданд. Дуруст мегӯӣ. Бале, бале, Қазон ба ман хеле сабақ омӯхт, чашмамро кушод. Дӯстон, мехостам то охири умрам дар ҳамон ҷо бимонам, лекин дӯстони бухороӣ баргаштанамро талабиданд. Баъд фаҳмидам, ки хушбеҳӣ нест шуда, миршаби ғулидинг ҳарчи захира шудааст. Пас ба худ қарор додам, ки ба Бухоро баргардам. Ана ба омаданам 5 сол шуд. Дар Бухоро ҷамъияти ёшбухориҳо ҳаст. Мо ҳам дар он ҷо як пой шарик, лекин онҳо бисёр суст, метарсанд, ба ягон кори ҷиддӣ дурусттар қадам намегузорам. Ман маслиҳат додам, ки аз болшевикони Когон, аз коргарҳо равиши кор бурданро омӯзем. Ба ин ҳам розӣ нашуданд. Шиорашон ҳамин ки ҳам лаъл ба даст ояду, ҳам ёр наранҷад. Ин намешавад. Ман ёшбухориҳоро намедонам, лекин дар Бухоро ба роҳу равиши болшевикҳо медаромадагиҳо ҳастанд. Ана дар байни онҳо кор бурдан ва онҳоро якҷоя кардан лозим аст. О, бале, бале. Барои ҳамин кор мо одам кофта гашта будем. Хайрият ки одам ёфт шуд. Ки вай? Ака Ҳайдарқул. Ҳаммоми Кунҷак. Муҳаррами Ғарч, занаки мардсифат, дар ин ҷо гӯё ҳаммомӣ шуда кор мекунад, лекин касби асосияш роҳбар ва фармондеҳи занёбони амир мебошад. Агар Муҳаррами Ғарч ба ҳазрати амир ариза навишта ва ё рӯбарӯ шуда ҳар духтареро ки таъриф кунад, пагоҳи он рӯз духтар ба ҳарами ҷаноби олӣ меравад, зеро ки Муҳаррами Ғарч чун ҳаммомӣ духтарро саропо мебинаду баҳои ҳақиқӣ медиҳад. Дар бораи Шамсияи ноком ҳам ба амир ҳамин Муҳаррами Ғарч хабар расонда буд. Оймуллои тамбурро ҳам барг ба назди Подшобибӣ ҳамин занак восита шуда бурда буд. Гарчанде аз байн 10 сол гузашта бошад ҳам, Муҳаррами Ғарч чун пештара дар ҳаммоми Кунҷак ҳаммомӣ мекард, аммо ӯ хеле тағйир ёфта, ба пиччаҳояш сафедӣ афтода, рӯяш проҷин гашта, аз аввала ҳам фарбеҳтар шуда буд. Рӯзи панҷшанбе баъди пешин як одами муллобаччанамо Муҳаррами Ғарчро ба назди Камолиддин Махдум хабар карда рафт. Камолиддин Махдум писари Воизиддин Махдуми Судури марҳум буда, ҳанӯз дар вақти зинда будани падараш аз тарафи амир мансаби китобхонадорӣ ба ӯ дода шуда ва аз оидоти он дар хона нишаста осуда зиндагӣ мекард. Вай ягон касбу кори муайян ва машғулияти ҳаррӯза надошт. Бештар умри вай дар суҳбати дӯстон ва ёрони мувофиқ мегузашт. Аксар вақт ҷӯраҳо ҷамъ шуда шоҳмотбозӣ мекарданд, газета мехонданд, аз навигариҳо хабардор мешуданд ва гоҳ ногоҳ худро дар силки ҷадидӣ ҳисоб карда, ҳаракати инқилобиро аз дур тақлид мекарданд. Ба ҷадид шудани Камолиддин Махдум аввалан дӯстонаш, баъд газетаи журналҳои форсӣ, афғонӣ ва туркӣ, ки аз хориҷа, аз Тотористон, аз Қрим ба Бухоро оваронида шуда паҳн мегашт, сабаб шуданд. Ака Махдум ҳам баъд аз баргаштан аз Қазон дар суҳбати онҳо иштирок мекард. Гоҳо се-чаҳор кас аз дӯстони мӯътамад ба ҳам якҷо ҷамъ мешуданд ва баъзе муаммоҳои зиндагиро муҳокима карда таклифҳо медароварданд. Муҳаррами Ғарч ҳам барои ҳамин тавр як кори хайр, як кори инқилобӣ ҷеғ зада шуда буд. Пеш аз омадани Муҳаррами Ғарч дар хонаи Камолиддин Махдум ака Махсум ва Исмоил афанди ном марди бухороӣ, ки дар Туркия таҳсил карда омада, ба номаш лақаби афандиро илова кардааст, суҳбаткунон менишастанд. Хушбегию Қозикалон дар болои арк бо ҳам суҳбат карда, ҷадидҳоро кофир, кори бори онҳоро бар зидди шар дониста, қарор доданд, ки ҷамеи мактабҳои ҷадидиро банданду ва ҳамаи онҳоеро, ки ба ин корҳо андаки ҳам дахл дошта бошанд, ба фатвои Шейхулислом ва аъламу муфтӣ ба ҳабс гиранд ва ҳатто аз дами теғ гузаронанд. Шумо ин хабарро аз кӣ шунидед? Зот аз занам шунидам. Вай дугонаи зани Замонбек аст. Замонбек ба худатон маълум пулиси махфии амир аст. Охир худи Қушбегӣ ба фикрам тарафдори мактабҳои усули ҷадидӣ буд ку? Дар ин ҳангом ба хона Муҳаррами Ғарч даромада омад. Камолиддин баъд аз аҳволпурсӣ ба сари мақсад омада гуфт: Хоҳари азиз, мақсади мо аз шуморо ба ин ҷо хабар кардан ин аст, ки мехоҳем аз шумо пурсем, Шумо дар бораи мактаби усули нав, ки онро мактаби ҷадидӣ мегӯянд, чиҳо шунидед? О, гардам, Махсумҷон, ман кию гапи мактаб ки? Аз ман гапи ҳаммомро, гапи ҳусну ҷамолро, гапи созандаю базмҳоро пурсид, на ин ки гапи мактаб. Лекин мо шуморо аз он чӣ гуфтед болотар мегузорем. Шумо аз ҳамон қабил занҳо ҳастед, ки роҳи равиши нав ва маданияти навро дӯст медоред ва бо хоҳиши худ ба мо ёрӣ расондан миён бастаед. Ман канизи даргоҳи раҳмати қиблагоҳи шумо эшони судур мебошам. Шумо хоҷазодаи ман ҳастед. Ба корҳои шумо ёрӣ додан, ба шумо мисли каниз хизмат кардан вазифаи ман аст. Зот ба мо лозим, ки зот фикри аркони давлати амир, фикри қози калон ва атрофиёни онҳоро дар бораи мактаби усули ҷадидии мо зот шунавем. Агар дар болоҳо ҳеҷ гапу ҳарфе набошад, мо мехоҳем, ки боз якчанд мактаби усули ҷадидӣ кушоем ва фарзандони ҳамватанони худро хононда одам кунонем. Медонед, азбаски шумо ба боло рафту омад доред, шояд дар бораи мактабҳои усули ҷадидӣ ва ё ки дар бораи худи ҷадидон баъзе гапу ҳарф шунидагистед. Агар ҳақиқатан ягон суҳбате шуда бошад, ба мо нақл кунед, то ки мо кори худамонро дониста кунем. Ин мақсадатонро ба ман пештар мефаҳмондед, ман даҳони ину онро бӯ кашида ба шумо хабар меовардам. Дар бораи зот ҷадидҳо чӣ мегӯянд? Ба фикрам, ҷадидҳоро сахт гирифта истоданд. Шумо эҳтиёт кунед, Махсумҷон. Ман дина бо чашми худам дидам, ки се ҷавони барноро одамҳои Хушбегӣ ва Миршаб бандӣ карда, зада зада ба боло бароварданд. Ба гумонам, яктае аз онҳо шумоҳо бар ин мулло намо буд. Эҳ, чӣ замонҳои алғав далғав шуда монда! Ҳамин тавр шуданаш ҳам лозим буд. Косаи сабри мардум лабрез шудагӣ, кор ба ҷону корд ба устухон расидагӣ. Бале, бале. 3 сол боз Русия ва шариконаш бо Гермон меҷанганд. Оқподшоҳ ҳамаи хазинаашро, ҳастию нестии халқро барои одамкушӣ сарф карда истодааст. Амири мо ҳам дар ин моҷаро ҳамроҳ, вай ба Николай ёрӣ медиҳад. Зот Русия ҷангида чунон суст шудааст, ки охирин қувваҳои худро ба кор меандозад. Зот ҳозир фурсати истиқлолият гирифтан ва Бухороро давлати мустақил кардан расидааст. Ин амири тарсончак, ин Қушбегию қозикалонҳо ҳамин имкониятро аз даст дода истоданд. Зот аз ин имконият ёш бухориҳо бояд истифода кунанд. Онҳо бояд ба аркони давлати амир таъсир намуда, зот давлати Бухороро ба сӯи истиқлол баранд. Агар мо ба давлати Туркия муроҷиат кунем, ба мо дасти ёрӣ мерасонад. Зот мисли Анвар пошо як кумондон бо як фавҷ аскару аслиҳа вориди Бухоро шавад, русҳо ҳеҷ кор карда наметавонанд. Ба фикри ман, барои халқи Бухоро ҳанӯз ин корҳо барвақт аст. Аввал халқро хонондан, маорифу маданияти ӯро баланд бардоштан лозим аст. Агар худи ҷаноби олӣ ягон манифест бароварда, ба мо андаке имконият медоданд, ки дар нашри маориф ҷандала кунем, корҳо дуруст шуда мерафт. Медонед, мо ёш бухоро ҳеҷ гоҳ аз як гиребон сар бароварда наметавонем, мақсади ҳамдигарро намедонем, кӯркӯрона амал мекунем. Дар тавофи шам мегуфт ин сухан парвонае: сӯхтам зин ошиён, эй хушо бегонае. Ин мисраҳо ба ҳоли мо мувофиқ меояд. Хоҳ нохоҳ аз дасти зулму ҷабр барои халос шудан ба мо бояд аз берун ёрӣ шавад. Ин ёриро ба ғайр аз русҳо дигар кас дода наметавонад. Русҳо чунон одамҳои аҷоиб, одамҳои пурзӯр ва муқтадир доранд, ки имрӯз не пагоҳ лаҷоми корро ба дасти худ мегиранд ва маҳз ҳамонҳо моро аз ҷабру зулм халос карда метавонанд. Шумо, афандим, Туркия мегӯед. Туркия худаш ба ёрӣ муҳтоҷ аст, худаш ларзида истодааст. Вай ба мо ёрӣ дода наметавонад ва ёрии ӯ беғаразона намешавад. Аз ин гапҳо шумо зиқ шудед, хоҳар? Ман зиқ нашудам. Аз ин хел суҳбати ғалатӣ нахоҳад, ки кас зиқ шавад. Ман дида истодам, ки дар дили шумо ғаму ғуссаи халқ. Шумоҳо дар бораи зиндагӣ, хонондан ва босавод намудани мардум фикр мекунед. Аммо кору бори занҳои Бухоро, бачаю рӯзғору кулфат, лаҷоми зиндагӣ дар дасти мардҳо, сиёсат ва ҳукуматдорӣ ҳам аз они онҳо, ҷангу моҷароҳояш ҳам. Ин тавр нагӯед, хоҳарҷон. Бехабар ва мазлума шуда мондани занҳои Бухоро ҳам аз мардҳост. Кӯшиши ёшбухориён як дараҷа барои озодии занҳо ҳам ҳаст. Мо мехоҳем, ки барои духтарҳо мактабҳо кушода шавад ва онҳоро хононда мулло кунем. Барои пешравии насли оянда пеш аз ҳама донишманд ва маданӣ будани модарон шарт аст. Мо ёш бухориҳо аз шумо хоҳиш доштем, ки то мумкин аст дар бораи мо ва корҳои мо фикру андешаи мардум ва калоншавандагонро ба воситаи занонашон ва наздиконашон фаҳмида хабар диҳед, хусусан дар бораи корҳои мактаб ва нашри маориф онҳо чӣ мегӯянд. Ман хизматгори шумо ва хизматгори падари шумо ҳастам. Некиҳои хонадони шуморо ҳеҷ фаромӯш намекунам ва ҳар чӣ амр кунед, ба ҷон иҷро мекунам. Аз Наврӯз сар карда дар Бухоро сайрҳо, идгардиҳо сар шуда меравад. Бисёртарини ин сайрҳо албатта дар сари ягон мазор, дар ягон зиёратгоҳ мешуд. Сайри Чашмаи Аюб ҳам, ки асосан занона буд, дар сари мазори Чашмаи Аюб, дар қарибиҳои гӯрхона ва турбати Исмоили Сомонӣ, дар болои қабристонии васее, ки атрофаш бо девор иҳота ва дар байни гузарҳои тарафи шарқи шимолии Бухоро буд, воқеъ мешуд. Сайри Чашмаи Аюб яке аз сайрҳои калони занона буда, занҳои Бухоро дар он ҷо ҷамъ мешуданд ва андаке бошад ҳам аз ҳавои кушод баҳравар шуда, дар болои пуштаҳо рақсу бозӣ ва хурсандӣ мекарданд. Муҳаррами Ғарч бинобар ваъдае, ки ба дӯсти худ мағфират дода буд, ба сайргоҳ омад. Вай ба сайргоҳ наздик шуда буд, ки марди салласафеде ӯро ҷиғ зад. Муҳаррам беихтиёр рӯяшро пӯшида гуфт: Эве, дар инҷо мардак чӣ кор мекунад? Шумо кистед? Нашинохтед? Ман мавлозодаи худатон ку. Остинатонро фароварда, дурусттар нигоҳ кунед. Ҳа, эшонҷони худамон ку. Дар инҷо истоданатон хуб не, мардум дида монад, нағз намешавад. Биёед, ба паси он дарахт рафта гап мезанем. Ман аз Худо ва аз ҷумлаи авлиёю анбиёҳо мехостам, ки шуморо расонанд. Хайрият, ки дуоям мустаҷоб шуд. Ҳозир шумо ба ман Аз ҳар чӣ ҳам заруртар шуда мондед. Ба дардам ба ғайр аз шумо каси дигар даво карда наметавонад. Бош, чӣ дард? Фаҳмидам, ки имрӯз Мағфиратҷон ба ин сайргоҳ қадами муборакашонро гузоштанд. Ман ҳам тоқат накарда омадам, ки ҳеҷ набошад, аз дур як бинам. Аз дур дидаму иштиёқам зиёд шуд, лекин ҷиғ зада натавониста истода будам. Худаш ваъда дода буд? Не, не, дар байни мо андак гап гурехта буд. Аз дӯст шуд ё аз душман? Напурсед, барои ошти шудан омадам. Ин кор бевоситаи шумо ҳеҷ илоҷ надорад. Майлаш, ман дар миёни шумо миёнҷигарӣ мекунам, оштӣ медиҳам. Аммо ба ман чӣ мешавад? Ба шумо ҳар чӣ гӯед. Худатон медонед, ки ман дар ин роҳ чизамро дариғ намедорам. Ба ман пулу чиз дар кор не, ман муҳтоҷ нестам. Эшонҷон яке аз писарони эркаи Қозикалон буд. Аксар вақт дар суҳбати падараш менишаст. Бинобар он Муҳаррами Ғарч хост, ки супоришоти ҷадидҳоро қисман аз ҳамин марди айёр пурсида гирад. Ман аз шумо як-ду чиз пурсам, агар росташро гуфта дили мана хотирҷамъ кунед, хизмат аз ман расад. Марҳамат, марҳамат, ҳар чӣ мехоҳед, пурсидан гиред. Ҳамин хабарҳои ҳар хела алғав далғавҳо ба ҷони ман расидагӣ. Хуш. Эшонҷон, ҳар рӯз хабарҳои хавфнок ва дилсиёҳ мешудагӣ мешунавам. Ягон одами боэътимод нест, ки ҳақиқаташро аз вай фаҳмида хотирҷамъ шавам. Ҳозир шуморо дидаму гуфтам, ки аз Эшонҷони хурди донотар ва бохабартар касе нест. Биё, аз ҳамин кас пурсида гирам, гуфтам. Марҳамат, марҳамат, марҳамат. Ҳар чизе ки медонам, аз шумо пинҳон намемонад. Имрӯзҳо каф шери даҳони ҳама ҷадид ҷадид шуда мондааст. Ҷадид бас набуд, ки акнун мактаби усули ҷадид гуфтани чиз баромадааст. Ин худаш чӣ хел мактаб? Барои чӣ ба болои вай ин қадар ғавғою гапу гап бача шуда гаштааст? Ман намефаҳмам, Эшонҷон. Э, ҷадидҳои бедин мехоҳанд, ки мактабҳои мусулмониро баста, мактабҳои усули ҷадидӣ кушоянд. Вай! Ҳозир дар Бухоро як чанд ана ҳамин хел мактабҳои ҷадидӣ кор карда истодааст. Лекин ин бисёр давом намекунад. Пага фардо ҳамекаш баста мешавад ва мактабдорҳо аз шаҳр бадарға карда мешаванд. Иби, ҳам ту гӯед? Не, бовар намекунам. Шумо худи бо ҷаноби олӣ суҳбат кардег, бар ин гап мезанида? Шумо аҷаб одами содда дия. Барои донистани ин гап бо амир суҳбат кардан шарт не? Ҳозир лаҷоми ҳамаи ин корҳо ба дасти қиблагоҳи мо мебошад. Нахоҳ. Имрӯзҳо қозихона аз арки амир ҳам зиёдтар шудагӣ. Ҳатто калони кунсулхонаи урусӣ Шулга омада, маслиҳат пурсида, маслиҳат дода меравад. Ана ҳамин Шулга гуфт, ки мактабҳои ҷадидиро бандонед, мактабдорҳоро аз шаҳр бадарға кунед, мо ба тарафи шумо меистем. Қиблагоҳӣ ҳам ваъда доданд. Хайр, кани, ваъдашонро иҷро накарданд ку? Ин Хушбегӣ андеша карда истодааст. Баъд амакам дар Қарокӯл ҳамин хел мактаб кушодааст. Амакатон ҷаноби Судур? Лекин Қиблагоҳӣ ба Қарокӯл одами наздикашонро фиристода, мактаби онҷоро мебандонанд ва муаллимро ҳай мекунанд. Ана баъд ба мактабҳои инҷо даст мезананд. Ҳамаи гапи шумо медонистиду ман гаранг шуда гаштем. Шумо газетаи Бухорои Шарифро дидед? Ман кию газетхонӣ? Ин газетаро ҷадидҳо дар Когон чоп мекунанд. Шулга гуфт, ки умри ин газета ҳам дер намекашад, чунки ин газета ҳам оҳиста оҳиста фикри мардумро ба вайронӣ бурда истодааст. Аҷаб замонҳо шуд. Бе ҳамин газет, бе ҳамин мактаб, бе ҳамин ҷадидҳо ҳам ҳамин қадар умрамон гузашт ку, а? Ба мо ҳеҷ чиз нашуд. Тавба. Хайр, хайр, боз, боз чӣ хизмат, боз? Дигар хизмат нест. Ман ҳозир рафта Мағфиратхонро ба инҷо мефиристонам, Эшонҷон. Инҷо. Ба инҷо. Ба сайргоҳ бо зан ва духтари адрасбоф Фирӯза ҳам омада буд. Аз он ҷое ки Муҳаррами Ғарҷ ва Эшонҷон истода буданд ва баъд Мағфират омада бо Эшонҷон суҳбат кард, каме дуртар дар назди девори мазор ду дилдода бо ҳам вохӯрда буданд. Яке аз онҳо ҷавони гандумгун ва ситорагар мебуд, ки аз паси девор ба тарафи даруни мазор андак хам шуда истода бо маҳбубааш суҳбат мекард. Дигараш духтари адрасбоф буда, дар ин сӯи девор ба рӯи суфачаи сағона истода бо ҷавон суҳбат дошт. Ишқварзии онҳо мисли худашон содда, пок ва беғаш буд. Онҳо мисли як ҷуфт кабӯтарони маъсуму бегуноҳ аз ин вохӯрии ҳамдигар басо мамнун буданд. Ман дина бо баҳонаи ба тори шабгоҳ ҷомашӯи паҳн кардан ба болои бом баромадам. Шумо дар корхонаатон набудед. Устокор маро ба бозор фиристода буд. Ман аз заргарӣ ба ту як чиз харидам. Ана. Ҳалқа. Чӣ тавр? Мезебад? Худи парӣ бар ин шудӣ. Беҳалқа чӣ? Беҳалқа ҳам аз ту хушрӯтар касе нест. Ногоҳ аз паси қабрҳои тарафи девор Мағфират пайдо шуда монду ба суҳбати ширини он ду дилдода халал расонд. Ҳа, худаш чӣ гап? Айбу шарм немӣ? Ин ҷои покон барои шумо ҷавони маргҳо ҷои ишқбозӣ ми, а? Ҷавон аз хиҷолату шарм ва ҳаяҷон аз ҷои истодааш дур шуд. Духтар хост, ки гурехта равад, лекин Мағфират ӯро нигоҳ дошт. Исто! Исто! Ту ба назарам шинос менамоӣ. Ту духтари атрасбоф, ҳамсояи хизматгори ман Ферӯза нестӣ? Хайр, бошам чӣ? Чашмонат об шуда ба замин резад. Чашмони худат об шуда резанд. Чӣ гуфта истодӣ? Ман ҳозир. Духтарак ба тарафи сайргоҳ давид, аммо Мағфират аз қафояш расида аз миллаи мӯи ӯ дошта гирифт. Духтар аз ғояти дард чирроҳ заду бо ҳар ду дасташ ба мӯяш часпид. Чир задани духтарро шунида занҳои дигар ба сӯи онҳо давиданд. Аз байни онҳо Фирӯза пештар расида омаду бо як зарби сахт Мағфиратро ғалтонд. Ба болокорӣ хам шуда душманашро хуб мушткорӣ ва лагаткорӣ кард. Вақте ки дигар занҳо ба онҳо расиданд, Мағфират ҳам аз ҷо бархоста мисли гурбаи шанғу ба Фирӯза часпиданӣ шуд, аммо зӯраш нарасид. Дастони пурзӯри Фирӯза чанголҳои Мағфиратро қатъ карда ӯро боз ба рӯи хоки лаҳат фурӯ нишонданд. Падар лаънати чӯри зани ифлос, чӣ гуфта тарафи ин тиррончаки котабозро мегирӣ, ҳа? Он замонҳои муштзӯрию хунхориятон гузашта рафт. Ғафабанди заҳрин, мо ҳам ҷон дорем, мо ҳам зада метавонем. Ту беномус аввал ба худат нигоҳ куну баъд ба дигарон айб мон. Худи ҳозиракак дар паси дарахт бо мардаки салласафед дар афтода истодагӣ кӣ буд? Магар ту набудӣ? Номаъқул кардӣ, чӯри зан! Муҳаррами Ғарч дид, ки ҷанҷол калон шуда истодааст ва оқибати кор бад шуданаш мумкин. Бо ин хел занҳои авом баробар нашавед гӯён, Мағфиратро бо ду се нафар дугонаҳои худаш ба дигар сӯ гирифта рафту худаш доира навохта ҳамаро ба бозӣ даровард. Пас аз каме вақт Асо ба хона меҳмон омад, гӯён Фирӯзаро бо худ гирифта бурд. Дар хонаи онҳо имрӯз дар ҳақиқат меҳмони азиз менишаст, ки он Ҳайдарқул буд. Фирӯза аз дар даромада аввал ӯро нашинохт, чунки Ҳайдарқул монанди пирсиёнҳо либос пӯшида мӯйлабча монда буд. Фирӯзаҷон, духтарам. Акаи Ҳайдарқул. Ором шав, духтарам. Ана боз ҳамдигарро дидем. Ором шав, ором шав. Наход ки ту ҳамон Фирӯзаҷони хурдакак бошӣ. Тавба, калон шуда мондаӣ. Гап зан, канӣ, аҳволат чӣ тавр? Зиндагию корат? Аҳволам бад не. Шамъи хонаи тӯтаҷонамро то ба имрӯз даргиронда гаштем. Кани шумо гап занед. Мо ҳар вақт хатҳои шуморо гирифта меистодем. Раҳмат ба шумо. Аз ҳамон ҷо ҳам моро ёд кардед, ҳатто пул ҳам фиристодед. Овози дарвозакӯбиро шунида Асо ба берун баромаду ба зудӣ барнагашт. Аз ин ҳол хавотир кашида Фирӯза ҳам баромад. Ниҳоят зану шавҳар хеле ғамгин баргаштанд. Чӣ гап? Кӣ омадааст? Аз ҳавлии Иноқ одам омадааст. Гапҳои бемаза. Хайр, канӣ, аз таом марҳамат. Ҳар се гап назада таом мехӯрданд. Ман чой дам карда биёрам? Пас аз баромадани Фирӯза Ҳайдарқул пурсид: Чӣ гап шуд, ки ин қадар хафа шуда мондитон? Гапи ҳавлӣ. Ин ҳавлии худатон медонед ку, ба зани хурдӣ бой мерос афтодагӣ. Таъмири шикасту рехташро ба гардани мо зада шинонда монда буданд. Акнун омадааст, ки зуд холӣ кунем. Ба Мағфират оим зарур будааст. Фирӯза чӣ гуфт? Чиам мегуфт? Гуфт, ки рафта ба оиматон гӯед, ки ҳавлияшон ба сарашон фурӯ равад, худи пагоҳ холӣ мекунем. Акнун намедонам, ин ҳавлиро холӣ карда ба куҷо мерафта бошем. Ин хабарро шунида Ҳайдарқул ба фикр фурӯ рафт. Фирӯза бо чойники чой даромада аз вазъияти рӯйдода дарҳол пай бурд. Албатта, хабари ҳавлиро гуфта амакамро хафа кардагистед дия. Ҳеҷ гап не, ин хел ҷанҷоли Мағфират як рӯз, 2 рӯз не, ин насиб бошад, бо марги вай ба охир мерасад. Хафа нашавед, амакҷон, дар кӯча намемонем. Рост гуфтӣ, духтарам. То ба он даме ки дар дунё ин муфтхӯрон зиндагӣ доранд, мо ягон луқмаи беғилуғаш хӯрда наметавонем. Мардуми Русия чунон ба танг омада ва чунон ба инқилоб ҳозир шуданд, ки ниҳоят надорад. Имрӯз не, пагоҳ подшоҳро аз сари худ дафн мекунанд. Баъд аз он навбат ба амир ва ҳокимони мо ҳам мерасад. Лекин амир хушӣ ба хушӣ баромада намеравад. Ӯро бо зӯри даст аз тахт гирифта партофтан лозим. Дар Когон ташкилоти коргарии коммунистон большевикон кор мекунад. Дар Бухоро ҳам одамҳои он ташкилот ҳаст. Одамҳои бисёр хуб, бо ақл ва халқпарвар ҳастанд, ки ба фоидаи инқилоб кор мекунанд. Ҳа, Асоҷон, ман омадам, ки дар ҳамин бора ба шумо хабар диҳам. Шумо бояд ба ин ташкилот ёрӣ расонед, супоришҳои онро ба ҷо биёред, то ки дар роҳи инқилоб шумо ҳам бевосита кор кардагӣ шавед. Кош ки ҳамин тавр шавад. Мо аз дилу ҷон ба шумо ёрӣ мерасонем ва ҳар чӣ фармоед, иҷро мекунем. Хайр, гап ҳамин. Хайр. Агар шумо розӣ бошедон, ман маслиҳат карда барои шумо ҳам корҳои муносиб ёфта меорам. Ҳаракат карда халқро ба иттифоқ шудан даъват мекунем. Иттифоқ мекунем, ана баъд ба мо зӯри ҳеҷ кас намерасад. Майлаш, аммо ман худи ҳамин рӯз ба назди Оймулло меравам. Аз ду сар болохонаи он кас бекор истодааст. Мо кӯчиданӣ шавем, албатта розӣ мешаванд. Худи ҳамон бегоҳ Фирӯза ба ҳавлии Оймуллои Тамбур рафт. Оймуллои Тамбур акнун дар хонааш мактабдорӣ намекард. Чанд сол пеш Муҳаррами Ғарч ӯро ба арк, ба базм бурда суруд хононда буд. Оймуллои Тамбур ба Подшобибӣ хеле маъқул афтод ва ӯро дар назди худ нигоҳ дошт. Ҳама хатту хабар ва нависонависи Подшобибиро Оймулло иҷро мекардагӣ шуд. Ғайр аз ин ба шоҳзода хонимҳо сабақ медод ва фақат шабона ба хонаи худ бармегашт. Рӯзи дароз шавҳари Оймулло дар ҳавлии бекас танҳо менишаст. Барои ҳамин ҳам ба кӯчида омадани Фирӯза ино аз дилу ҷон розӣ шуданд. Оймулло бо маслиҳати Ҳайдарқул Фирӯзаро дар арк ба кори обкашонӣ таъйин кунонд, чунки ин кор барои иҷрои супоришоти Ҳайдарқул хеле мувофиқ буд. Фирӯза аз ҳама навигариҳое ки дар арк рӯй медод, хабардор шуда метавонист Ҳайдарқулро аз он огоҳ кунад. Онҳо ба ҳавлии Оймуллои Тамбур кӯчида омаданд ва Фирӯза бо ҳамроҳии Оймулло ба арк рафт. Вай дар он ҷо аз байни канизакҳо зуд ба худ дугонаҳо ва ҳамфикрони худро ёфт. Бо онҳо дӯстӣ пайдо кард. Солҳои охир бойҳо, амалдорҳо ва ҳукуматдорони Бухоро дар атрофи шаҳр барои худ чорбоғҳои зебо ва хуштарҳи бисёре тартиб дода буданд, ки мислаш дар собиқ нашуда буд. Замонбек ҳам дар беруни дарвозаи Самарқанд як чорбоғе дошт, ки аз падараш мерос расида, вале онро баъд худаш боз васеътар ва зеботар кунонда буд. Имрӯз ба сайри боғ Мушаррафа дӯстони худ Мағфират ва Муҳаррами Ғарчро таклиф карда буд. Муҳаррами Ғарч бо Мағфират даст ба даст гирифта дар растаи чорбоғ сайр мекарданд. Онҳо аз замонаю толеъ ва бахти номасъуди худ шикоят мекарданд. Гоҳо Мағфират ба Муҳаррами Ғарч тасалло дода мегуфт, ки ӯ бедарак аз пирии худ шикоят мекунад. Ҳоло дар вай қувват ва ғайрати 10 мард дида мешавад. Гоҳо Муҳаррами Ғарч ба Мағфират тасалло дода мегуфт, ки дӯст ва ғамхори вай мебошад. Бале, Муҳаррами Ғарчи мо ана ҳамин тавр зани ҳархела ва номафҳум буд. Як қисм одамҳо ӯро бадахлоқ, қисми дигарашон одами корчаллон медонистанд. Як қисми мардум ӯро тарафдори ҷадидҳо мегуфтанд. Боз мардумоне ҳам буданд, ки ба вай боварӣ надоштанд. Ӯро хиёнаткор, хабаркаш, воқеанавис ва фитнагар медонистанд. Чунончи Замонбеки айёр ҳам ба ӯ бо шубҳа назар мекард ва агар кор фармояд ҳам аз қафояш назорат мекард. Занҳо барои таомхӯрӣ ба хона даромаданд. Дастурхон партофта шуду тамоми нозу неъмати зиёфат муҳайё гардид. Дар чойникҳои махсус май оварда шуд. Дар аснои суҳбат гап дар бораи шавҳари Мушаррафа Замонбек рафт. Беги ҷони, шумо дастарама хоса будагин, а? Набошад чӣ? Ҳафтаи 7 рӯз дар хизмат. Муҳаррами Ғарч якбора ба хотир овард, ки дар бораи ҷадидҳо фикри амир ва дарбориёнро аз Замонбек хубтар ҳеҷ кас намедонад. Бинобар ин ба ҳамин мақсад гап кофта аз Мушаррафа фикри шавҳарашро фаҳмиданӣ шуд. Ин вақтҳо дар пеши амир кор бисёр будагист. Хусусан Замонбек, ки маҳрами хоси амир аст, албатта ба хона омадан вақт надоранд. Он кас одами ғалатӣ. Ҳама дар роҳату кайфу сафо, лекин он кас ким чиҳоро фикр карда мегардад. Албатта, кори ҷадидҳо будагист. Кори ҷадидҳо бӯсад. Ин вақтҳо дар хоби шабашон ҳам ҷадидҳоро медидагӣ шудагӣ. Ҳа. Чӣ ҷадидҳоро ин қадар фикр мекунад? Мондан гиред, оим Биккаҷон. Шабу рӯз аз даҳонашон гапи ҷадидҳо намеафтад. Чиҳо мегӯянд? Ҷаноби олӣ аз ҷадидҳо ба хавф афтоданд. Наход? Ба ин кас фармон доданд, ки аз кирдори ҷадидҳо бохабар шаванд, намонанд, ки онҳо ягон фитнае бардоранд. Бинобар он Самонбек ҳамаи одамҳояшонро аз паси ҷадидҳо монда, дар пайи зер карда гирифтани онҳо ҳастанд. Ҳам ту гӯида вае, истид, ки онҳоро чӣ гуфта зер карда мегиранд? Охир онҳо ҳам мусулмон ку. Мусулмони гӯр. Агар мусулмон бошанд, ба Когон рафта, дар Зирабод урусҳо қати суҳбат ва машварат мекунанд. Чӣ хел? Замонбекатон гуфтанд, ки ҳамин ҳафта дар қишлоқи Зирабоди Когон як ҷамъомади ҷадидҳо мешудааст. Албатта, дар он ҷо урусҳо ҳам мешаванд. Инҳо ҳамон рӯзро поида истода мехоҳанд, ки рафта ғаппи дар сари корашон дастгир кунанд. Балои Замонбеки! Ин хабар ва маълумотро аз куҷо фаҳмида гирифта бошад, а? Ҷои ҷамъомади онҳо дар куҷо ва кай шуданашро фаҳмидан осон не, албатта. О балое! Аз худи ҷадидҳо ҳам ин кас одам доранд. Замонбек шайтон ба решаи кор даст задааст. Истид, ки ҷадидҳоро кай зер карда мегирифта бошанд? Дар вақти оварданашон як тамошо мешудагист. Рӯзи якшанбе, рӯзи иди урусҳо. Ин кас як рӯз пеш ё чанд соат пеш рафта шиштанӣ. Я худашон? Не, шербачаҳо қатӣ. Дар ин дам кайвонӣ косаҳои угроро гирифта оварду дугонаҳо боз як қадаҳӣ нӯшида ба угрохӯрӣ машғул шуданд. Бегоҳӣ, вақти ғуруби офтоб, Замонбек бо маҳрамаш аспсавор омаду дугонаҳоро дар хона хобида ёфт. Мушаррафа! Ин овозро шунида, Мушаррафа баромад. Кадом одам ба чорбоғ омада, дар вақти аср хоб кардааст? Чӣ, Дар шаҳр барои хобидан ҷоят набуд. Гашта гашта монда шудему пас аз хӯрок ҳар сеямон ҳам хобида мондем. Хуш, ба шумо чӣ шуд? Ин вақт омада мондед? Аз ту дилам хавф бурд. Шунидам ки Муҳаррами Ғарч ҳам омадааст. Рашкам омад. Аз чӣ вай рашк мекунед? Акнун занҳо бо занҳо шинан ҳам шумо мардҳо рашк мекардагӣ шудетон, а? Чӣ хел зан будани Муҳаррами Ғарчро медонем. Аз вай дуртар будан нағз. Ана ҳамин. Дугонабозӣ накун, меҳмонгардӣ накун, ба одамҳо рафта омад накун. Танҳо худат дар хонаи торик шишта умрата хазон кун. Майлаш, ман қабул мекунам. Шумо ҳам мана ҳафтаҳо партофта наравед, да? Баъзе корҳо тамом шаванд, баъд ҳар рӯз дар хона мешавам. Баъд аз ним соат Замонбек бо занаш ба шаҳр баргаштанд. Рӯзи дигар Муҳаррами Ғарч ба назди Камолиддин Махдум рафта гапҳои фаҳмидаашро гуфта дод. Аммо бадии кор дар ин буд, ки маҳрами нави Камолиддин Мулло Шароф аз одамҳои Замонбек буда ба ҷои хизмати ҳалол хоинӣ мекард. Ӯ ҳар касеро ки ба назди Камолиддин меомад ва ҳар гаперо ки дар он ҷо гуфта мешуд, ба хоҷаинҳои худ мерасонид. Ана ин дафъа ҳам вақте ки вай бо баҳонаи дар назди тиреза истода ба гапҳои онҳо гӯш меандохт, асои бо машки об даромада омадаро дида аз назди тиреза дур шуд. Арки Бухоро. Фирӯза машк дар китф оҳиста оҳиста аз қафои духтарҳо рафта истода буд, ки аз пасаш шарфаи пойро шунида ба қафо нигарист. Аз назди ӯ Муҳаррами Ғарч мегузашт. Оим бика, назаратон нагирифта гузашта рафта истодаед, а? Иви, Фирӯзаҷон, касби нав муборак. Аз кай боз? Аз бозе ки оими ғафабанд моро аз ҳавлии худашон пеш карданду духтари ӯгаи он кас Мушаррафахон аз ҳавлии худашон. Охир ман хизмати ӯро мекардам. Хайр, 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 зарар надорад. Ман туро диданӣ будам, духтарам. Гапи муҳим дорам. Замонбек мақсад дорад, ки рӯзи якшанбе дар Зирабод ҷамъияти ҷадидҳоро зер карда гирад. Аз рӯи шунидам гӯё Мағфират гуфта бошад, ки асо ҳам ба ҷамъият ҳамроҳ будааст. Духтарам, ба шавҳарат гӯй, ки пагоҳ рӯзи якшанбе ба ҳеҷ ҷо наравад. Ба коратон ҳушёр бошедон. Ман гумон надорам, ки шавҳари бечораи ту ба ҷадидҳо ҳамроҳ бошад, аммо ба ҳар ҳол гуфта мондам. Ҷон духтарам, ин сирро аз даҳонат набарор. Ҷони худат, ҷони маро ба хатар наандоз, духтар ҷонам. Ҷадидҳо дар Зирабод чӣ кор мекунанд? Дар ҳамон ҷо бо урусҳо маслиҳат карданӣ буданд, лекин ба ҳеҷ кас налаққӣ. Замонаҳо нобоб шудагӣ. Хайр, ман рафтам, корам зарур. Хайр, духтарам, хайр, саломат бош. Муҳаррами Ғарч зуд ба сӯи урдаи хоса рафт. Фирӯза аз хабари шунидааш як дараҷа ба ҳаяҷон омада аз дил гузаронд. Дар Когон ва дар Зиробод Ҳайдарқул амакам ино ким чӣ хел як ҷамъияте доранд. Маълум мешавад, ки Замонбек аз ин ҷамъият ва рӯзу соати ҷамъомади онҳо хабар ёфтааст, ки мехоҳад онҳоро зир карда гирад. Ин хабарро зуд ба Когон, ба Ҳайдарқул расондан лозим. Аммо чӣ тавр? Ба воситаи асо, дигар чора нест. Бегоҳӣ Фирӯза аз ҳар вақта пештар ба хонааш рафт. Асо дар хона буд. Хайрият омадӣ. Аз интизори кӯки чашмам канд. Ман имрӯз аз ҳар рӯза барвақттар омадам ку. Фирӯза аз паҳлӯи асо нишасту ҳикояти аз Муҳаррами Ғарч шунидаашро муфассал нақл карду илова намуд. Ман намедонам барои чӣ туро ҳам ба қатори ҷадидҳо дароварда дар Зиробод дошта гирифта мехоҳанд? Ин кори Мағфират. Ин зани ифлос хост, ки ман бо баҳонаи обкашонӣ ба назди ӯ рафта омад кунам, лекин ман розӣ нашудам. Ана акнун мехоҳад аз ман қасос гирад. Аммо дар бораи ҷамъомади ҷадидҳо аз кӣ фаҳмида бошад? Маълум, ки аз байни ҷадидҳо ягон кас ин хабарро ба Замонбек расондааст. Чӣ? Ҳақиқатан ҳам ҷамъомад мешавад? Ҳа, Ҳайдарқул амакам гуфта буданд, ки ман пагоҳ Камолиддин Махдум ва боз як чанд каси дигарро ба он ҷо гирифта барам. Ба онҳо хабар додан лозим. Рост мегӯӣ. Набошад, ман дарвоза маҳкам нашуда тезтар равам. Эҳтиёт шав. Хотирҷамъ бош, хотирҷамъ бош. Вақте ки Асо ба дарвозаи шаҳр расид, дарвоза аллакай маҳкам буд. Ба ӯ лозим омад, ки ба воситаи шаҳрруд аз таги иморатҳо ба беруни шаҳр барояд. Ба бахташ поезди охирин ҳанӯз нарафта буд ва Амон навбатдорӣ мекард. Ба паровоз савор шуда ба Когон омаду рост ба назди Ҳайдарқул рафт. Смирнову Умарҷон ҳам бо Ҳайдарқул суҳбат карда менишастанд. Хабари Асо овардаро шунида, Смирнов гуфт: Ба ҳамаи ҷадидҳо бовар карда намешавад. Ҳар чӣ бошад ҳам, манфиати онҳо бо манфиати коргарону деҳқонон, бо манфиати халқи меҳнаткаш баробар намеояд. Амир, ки аз гулӯи онҳо гирифта буғӣ кардааст ва ба савдою тиҷорати онҳо дуруст роҳ намедиҳад, маҷбур шуда доду фарёд мекунанд ва ба муқобили амир мебароянд. Агар амир ба онҳо андаке гузашт кунад, бисёрии ҷадидҳо аз инқилоб рӯ мегардонанд. Лекин дар байни онҳо одамони дуруст, ғамхори меҳнаткашон ҳам ҳастанд. Ҳастанд, лекин кам. Умуман бо онҳо эҳтиёт шуда рафтор кардан лозим. Ҳоло таклифи ман ҳамин, ки пагоҳ саҳар Ҳайдарқул ба Бухоро рафта, ё ки беҳтараш, ба воситаи Асо ака Махдумро ба инҷо ҷеғ зада, масъаларо ба ӯ фаҳмонанд ва гӯянд, ки он кас пас аз ин бемаслиҳати мо одам хабар накунанд. Фаҳмидӣ? Дуруст. Дар ин ҷо аз ман ҳам хато гузашт. Ман мебоист вакилҳои аз шаҳр меомадагиро худам санҷида медидам, аммо ман ба ака Махсум бовар кардам. Ака Махсум таҷрибаи кор надорад, ба ҷадидҳо бовар мекунад. Ҳаракати инқилоби халқ зӯр шуда истодааст. Дар акобҳо солдатҳо иттифоқ баста, талаб карда истоданд, ки ҷанг бас карда шавад. Коргарҳо ва деҳқонҳо шӯриш мекунанд. Тоҷу тахти Романовҳо ба ларза омадааст. Тахти амир Олимхон ҳам, ки ба зинаи поёни империя часпида гирифтааст, ба афтодан наздик расидааст. Инро ҷаноби олӣ ва атрофиёнаш нағз ҳис мекунанд. Соат ва дақиқаҳои муҳими пуршиддат наздик шуда истодааст. Набошад, ман худам пагоҳ ба шаҳр меравам, чунки Замонбек бо ҳамаи одамонаш пагоҳ аз аввали рӯз дар Когон ва Зирабод мешаванд. Ба ин ҷо омада гаштани ака Махдум хуб не. Дар Бухоро ҳам ҳамаи қоидаҳои эҳтиёткориро ба ҷо овардан лозим. Фаҳмидед? Одамони Замонбек дар худи Бухоро, дар назди ҳавлии ака Махдум ҳам истода метавонанд. Мефаҳмед? Ин гап ҳам рост. Эҳтиёт шарт аст. Ҷамъомади муайян кардашуда барпо нагашт. Бо ин реҷаи ба даст афтондани ҷадидҳо вайрон шуд. Замонбек гумон кард, ки сирри дастгир кардани ҷадидҳоро гӯё Мағфират ба онҳо гуфта бошад. Бинобар ин ба шавҳари ӯ Иноқ шикоят кард. Худи Иноқ ҳам аз занаш доим шубҳа мекард. Барои ҳамин рӯзе ба Мағфират заҳр дода кушт. Мехӯрам хуни дилу сад нолаи нишон мекунам. Бода нӯшад ҳар куҷо, он шӯх бо чанд гурба. Боз ҳамон чорбоғи Замонбек. Дар хона Мушаррафа бо Муҳаррами Ғарч майнӯшӣ карда менишастанд. Кани марҳамат, марҳамат. Кани худатонам гиред. Тавба, дунё аҷаб бевафо будааст. 2 моҳ пеш аз ин дар худи ҳамин ҷо бечора Мағфират оекам нишаста буда, аммо ҳоло дар зери хок. Ҷавони марг шуд, лекин як дараҷа айб дар худаш ҳам буд. Мегӯянд ки ҷанҷоли зану шу ба болои ассоном як машкоб шудааст. Иноқ аз вай рашк кардааст. Асрори ҷадидқаппиро ҳам ба гумони ман ҳамон Мағфират оем ба ассо гуфта ба гӯши ҷадидҳо расондагӣ. Набошад, ман ба ғайр аз шумо ва оем ба дигар кас дар ин хусус ягон гап назадем. Шумо ба ин хел корҳо аралаш ҳам намешавед, оиҷон. Ба ман чӣ? Баъди ҳамон воқеа мардаки ман чунон мана азоб доданд, ки мондан гиред, оиҷон. Замона пур аз фитнаю шар шудааст. Ҷадидҳо гурехта рафтанд. Боқимондаҳояшонро одамони Миршаб, Қушбегӣ ҳамроҳи мардаки шумо кофтуков карда гаштанд. Наход. Монед ин гапҳоро. Кани шароб резед, чорта кайф кунем. Роҳи саломатӣ шумо менӯшем. Рост гуфтед, ойҷон, менӯшем, кайф мекунем. Якбора дари даҳлез кушода шуда Замонбек даромада меояд ва бо ғазаб мегӯяд: валади зиноҳо, ба дастам афтодед. Дар баробари шунидани ин овоз ва дидани ҳолати ваҳшиёнаи Замонбек, Мушаррафа ба тарафи чорбоғ гурехт, лекин Муҳаррами Ғарч аз ҷояш намеҷунбид. Лақаби валади зиногӣ ба авлоди Абдураҳмон бек хос шуда мондагӣ гардам. Бегиҷон, мо чӣ кор кардем ва чӣ кораем, ки ба дасти ту афтода бошем? Аз ин ҷавоб ва аз ин муомилаи нотарсона Замонбек ҳайрон ва гаранг шуда монд. Аз вай ҳатто дӯстҳои каллабур метарсиданд, аммо ин занак бепарво нишаста ҳатто ба вай гапи сахт мезанад. Ҳа, гап зан, чӣ нигоҳ карда мондӣ? Ба рӯи ман моҳ дидӣ магар? Замонбек бо шунидани ин суханони таҳқиромез худро дошта натавониста ҳақорат дод. Ба даҳонам нигоҳ карда гап зан. Ман ҳам онаю сағиру кабири туро обод карда ҳақорат дода метавонам, лекин инҷо сари дастархон ҷои ҷанҷол не ва ҳеҷ воқеа ҳам нашудааст. Худатро бегуноҳ карда нишон доданат фоида надорад, ялмахус. Кӣ будан ва бо чӣ расвоӣ машғул шуда гаштани туро ман нағз медонам. Ҳама монда буд, ки акнун зани маро аз роҳ мебарорӣ. Зани ту маро аз роҳ бароварда бошад чӣ? Бас кун, бас кун. Беҳтар ки пеш дарою ба канаҳои зиндон рафта дарди дил кун. Ман аз зиндон мекардагӣ ҳанӯз аз модар зоида нашудааст, бача. Беҳтар ки худат аз инҷо зудтар харат ро ҳай кун. Набошад мардумро ҷиғ зада расвота мекашам. Ки будан ва бо чӣ корҳо машғул шуда гаштани туро ва акаҳои хурду калонатро як ба як ном бурда метавонам. Ман медонам ки ту аз паси чӣ расвоӣ ба ин мансаб расидагӣ. Даюс! Даҳанатро пӯш, разила! Овози разилро мешунавам. Замонбек таппончаро ба тахтапушти занак рост карда, кулангро зер кард. Вақто ки дуди кабудчаранг аз пеши назари вай дур шуд, дид ки Муҳаррами Ғарч чаппа шуда пуштнокӣ афтодааст. Чашмони пурғазаб ва оташбори ӯ, ки дар онҳо осори марг намудор шуда буд, ба рӯи Замонбек духта шуда, мисли парма ӯро сӯрох мекарданд. Илоҳӣ, илоҳӣ, мисли ман ба хунат ғарқ шавӣ. Ин суханҳо Замонбекро ба даҳшат оварданд ва ӯ гӯё аз дами милтиқ мегурехта бошад, аз хона тохта баромад. Ҳамин тавр яке аз занҳои мардсифат ба таври худаш аҷоиб, саркаш ва номафҳум, ки дар он айёми тира дар байни мардуми Бухоро ҳам аз ҷиҳати далерию нотарсӣ, ҳам аз ҷиҳати кордонӣ, корчаллонӣ ва доду муомила бо марду зан аз як тараф, ҳам аз ҷиҳати бадахлоқӣ, хабаркашӣ, воқеанависӣ, даллагӣ ба амир ва атрофиёни вай, ҳам аз ҷиҳати ба ҷадидҳо бо тозафикрҳо ҳамроҳ буданаш аз тарафи дигар овоза бароварда буд. Ана ҳамин тавр аз тири таппончаи мансабдори Амир Олимхон умри худро, ҳаёт ва фаъолияти худро ба охир расонид. Солҳои 1918 19 мушкилтарин ва фоҷиатарин солҳо барои мардуми Бухоро буд. Хуни халқи мазлум беҳад рехта шуд. Мардуми Бухоро ба фиғон омаданд. Дар кӯчаҳо маргу аҷал чапу рост мегаштанд. Ғаму андӯҳ ва мотам дар ҳама ҷо хона монда буд. Мирзо Бедил гӯё ки он фоҷиаҳоро пешгӯӣ карда бошад, навишта буд: сурати адли хисравон ин аст, зулм дар олами ғараз дин аст, оҷизонро диҳанд ғӯта ба хун, то шавад хилъати ҳавас гулгун. Чун тамаъ теғ баркашад зи ғилоф, нест он ҷо шаҳид ҷуз инсоф. Адл аз ин ранг тухми раъфат кошт, вой агар зулм теғ мебардошт. Бале, дар Бухоро он дам ҳақиқатан зулм теғ бардошта буд. Пас аз шикаст хӯрдани Колисов аксулҳаракат равнақ ёфт. Амир, Қушбегӣ ва Қозикалон бо маслиҳати намояндагони ҳукумати подшоҳии рус, ки аз ҳукумати советӣ гурехта ба амири Бухоро паноҳ бурда буданд, ба муқобили ҳар ҷунбиш ва ҳаракат, ба муқобили озодихоҳӣ мубориза сар карданд. Ҳамаи фармонҳо, ҳамаи ислоҳотро пора пора карда, бо номи ҷадид ҳар киро ки монеи разолаташон мешуд, куштан гирифтанд. Бухоро ба кушишхона монанд шуд, ки дар он ба ҷои қассоб ҷаллодҳо кор мекарданд. Ҷадид ном намонд. Ҳатто онҳое ки дар вақташ ба ҷадидҳо як пиёла чой дода буданд, кушта ва маҳбус гардиданд. Қисми калони ҷадидҳо гурехта ба Самарқанд ва Тошканд рафтанд. Аммо болшевикҳо, намояндагони халқи меҳнаткаш ва инқилобчиёни ҳақиқӣ, ки дар роҳи озодии халқи ситамдида ҷонбозӣ мекарданд, аз ин даву този аксулҳаракат, аз ин дағдағаи дарбори амир ва муллоҳои ҷоҳил натарсиданд, ба қафо нагаштанд ва аз халқ дур нашуданд. Дар мушкилтарин айёми зиндагии мардуми меҳнаткаши Бухоро болшевикҳо бо халқ буданд. Дар Когон ҳукумати советӣ барқарор гардид. Вақте ки ҳукуматдорони Бухоро бо ҷадидкушӣ овора буданд, болшевикҳо ба ҳуҷуми охирин тайёрӣ медиданд. Дар арк ким чӣ хел нооромӣ ҳис карда мешуд. Маслиҳатгӯёни англис ва собиқ мансабдорони рус амир ва қушбегиро огоҳ мекарданд, ки ба ҷанг тайёр шаванд, бисёртар аслиҳа харида гиранд. Баъзе аз ҷонсупорони амир маслиҳат доданд, ки қисме аз хазинаро аз Бухоро берун кунанд. Метарсиданд, ки молҳои хазина, ки аз арақи ҷабин ва хуни дили мардуми меҳнатӣ лабрез шуда буд, бозгашта ба дасти соҳибони ҳақиқии худ барнагардад. Шаб ҳама дар хоби ширин, аммо ҳам дар шаҳр ва ҳам дар атрофи вай касоне буданд, ки он шаб хоб накарданд. Бо ҳаяҷон ва саросемагӣ машғули корҳое буданд, ки мебоист рӯзи ояндаро тағйир медод. Ҳамон шаб дар аробаҳои болопӯшдор бо мушоияти сарбозони милтиқдор тангаю тилло, алмосу ёқуту забарҷад мебурданд. Аммо дар Когон лашкари инқилоб ба муборизаи қаттол тайёрӣ медид. Ҷавонони инқилобӣ омода мешуданд, ки аз осмони ин шаҳри қадима ва машҳури Шарқзамин зулмат, фалокат ва наҳсиятро гирифта партоянд. Он шаб Смирнов, Умарҷон, Ҳайдарқул ва Амон ҳам нахобиданд. Комитети партияи коммунистии депои Когон ба задухӯрд тайёрӣ медид. Дар матбаи Когон ба мардуми меҳнаткаши Бухоро муроҷиатномаҳо, варақаҳои инқилобӣ, шиорҳо чоп карда ба аэродром мебурданд. Халқи Бухоро ба сар кардани шӯриш омода буданд. Дар ҳамин тараддуд ва такопӯ шаб гузашту саҳар шуд. Ҳанӯз шӯълаи офтоб аз паси уфуқ намудор нагашта буд, ки гулдуроси тӯбҳои лашкари инқилоб аҳли Бухороро бедор кард. Одамони амир саросима шуда монданд. Онҳо ба болои қалъа ва дарвозаҳои шаҳр тӯпу аслиҳа бароварда ба худ мудофиакунӣ гузаштанд. Сар шуд, сар шуд. Ман дер нашуда зуд ба арк равам, ба духтарҳо маслиҳат диҳам, ки дигар ба фиребу пупсаи бибиҳо нафароянд. Фирӯзаҷон, нарав. Аркро ба дами тӯб гиранд, ҳама нобуд мешаванд. Ман ғами ҷони худро хӯрда ба хуни онҳо зомин шавам? Ҳаргиз не. Фирӯза фаранҷӣ бар сар гирифта тозон ба тарафи арк рафт. Вақте ки вай ба он ҷо расид, аллакай баъзе урдаҳо аз тири тӯб зарар дида буданд. Бо фармони қушбегӣ ҳама аҳли ҳарам ба таҳхонаҳо даромада руд шуданд. Рӯзи сеюми ҷанг бисёрии иморатҳои болои арки амир ва регистон бомбаборон шуда, сӯхтор ба амал омада буд. Аммо барои хомӯш кардани онҳо на одам буд ва на об ёфт мешуд. Ба таҳхонае, ки дар он ҷо ҳамаи канизон ва дар байни онҳо Фирӯза ҳам буд, Дастархончӣ бо ҳамроҳии як ҳайвонӣ даромада омаду бо овози баланд гуфт: Духтарҳо, духтарҳо, подшо бибӣ ва оимҳо қарор карданд, ки аз арк фаромада ба беруни шаҳр ба ягон чорбоғи хоса раванд. Ҳозир ҳамаатон чизу чораҳоятонро гирифта бароятон. Фирӯза, Фирӯза, ана ин истаду Хадича ва боз як ду нафарро ҳамроҳи худ гирифта ба тахонаи подшо бибӣ рафтан лозим. Ба кӯчидани он ҳазрат ёрдам додан лозим аст. Оимҷон, акнун аз гуноҳи мо гузаред. Моро ба ҳоли худамон мондан гиред. Мо ба ҳеҷ ҷо намеравем. Мо ба ҳеҷ ҷо намеравем. Чӣ? Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Арк сӯхта истодааст. Аз ҳаво борони марг меборад. Ту мехоҳӣ, ки ба хуни ҳамин қадар духтарҳои мусулмон зомин шавӣ? Мехоҳӣ, ки ҳамаи инҳоро ба дасти урусҳо, ба дасти болшевикҳо супорӣ, ки онҳо номуси инҳоро поймол кунанд? Ҷумони сар амиратон поймол кард, лекин акнун болшевик омада қассоси моро месупорад. Албатта, мо ба ҳеҷ ҷо намеравем. Намеравем. Худатон даф шавед. Рафта ба амир ва подшо бибӣ гӯед, ки мо аз оташ, аз аҷал ва аз тиру туфанг наметарсем. Оташ ҳам, аҷал ҳам, туфанг ҳам аз азобу уқубати бандагӣ, канизӣ ва дарбори шумо беҳтар аст. Сӯзаду хокстар шавад хонумонатон, ки хонумони моро сӯхтед. Хонумони моро сӯхтед. Сӯзаду хокстар шавад. Эй ҷафодидагон, эй асирон, вақти озодии мо расид. Муждагонӣ диҳед, эй фақирон, дар ҷаҳон субҳи шодӣ дамид. Таххонаро ғулғула фаро гирифт. Рӯйҳои зану духтарҳо аз ҳаяҷони қалб сурх шуда буд. Чашмонашон медурахшиданд. Дилашон бо умед ва орзуҳои хуррам ва нав мезад ва метапид. Фирӯза ба болои кадом сандуқе баромада буд. Бо сарбанди қалғаи сурху сафед, бо куртаи чити гулинор ва бо чашмони оташбораш вай дар он дам ба духтари оташ монанд буд. Аз пеши назари вай симои нуронӣ ва бовиқори Дилором кампир, симои меҳрубони Аҳмадҷони Машкоб, хаёли маҳзунонаи Савсан, модари ӯ ва Шамсияи ноком ва боз зану духтарони бисёре, ки рӯзи некро надида ҳалок шуда буданд, намоён шуда мегузаштанд, ки гӯё ҳамаи онҳо ҳоло шод ва хурсанд буданд. Шумо қисми охирини радиоинсценировкаро аз рӯи романи нависанда Ҷалол Икромӣ «Духтари оташ» шунидед. Ролҳои асосиро ҳунармандони зерин иҷро карданд: Ҳайдарқул, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Ҳабибулло Абдуразоқов, Фирӯза, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Хайриназарова, Сакалов, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Зоҳир Дӯстматов, Ака Махсум, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Ҳоҷиқул Раҳматуллоев, Усмон афандӣ, ҳунарманди шоистаи ҷумҳурӣ Маҳмуд Тоҳирӣ, Муҳаррами Ғарҷ, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Тӯтӣ Ғаффорова, Мушаррафа, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Майрам Исоева, дастархончӣ, ҳунарманди шоистаи ҷумҳурӣ Санавбар Бақоева ва дигарон. Баранда, ҳунарманди мардумии ҷумҳурӣ Маҳмуд Воҳидов. Муаллифи инсценировка ва таҳиягар, Ҳунарманди шоистаи ҷумҳурӣ Ҳалима Насибуллина, муназзими овоз Маърифат Холиқова. Ин гуфтор соли 1963 ба лентаи овоз сабт шудааст. Анҷоми гуфтори адабӣ аз силсилаи радиотеатр.